ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аз шаҳри Маккатуллоҳ барои ҳамаи тамошобинони азизам ҳазор раҳмати калон барои суханотон. Дар ҳаққи ҳаматон дуо кардам. Шахсонет ки дар ватсапам навистен, иншоллоҳ бо дуо мекунам, то рӯзи рафтан ман дуо мекунам. Ман ба чӣ хулоса омадам, ҳамиҷа омадам. Бовар кунед тамошобино, беҳад шахсони пир, именно тоҷик, узбек, қирғиз, қазоқ пир, дигар давлатҳо ёшанд. Расму усуни мо ҳамия ки то падару модаромон пир нашава, мо ҳаҷро ишон намекунем. Лекин иҷа барои одами ёшай бовар кунен, одами пир азоб мекаша. Одами ёш метона тавоф карда метона, бигем ки ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ карда метона. Дар иҷа бениҳоят қуввати зиёдар курай, якум гармай, дуюм пиёдараҳаши бисёрай. Бояд ки бисёр дар гирди хонаи худованд ҳаракат кунӣ, чарх зани, барои ки иҷа ҷои тоату ибодатай. Бениҳоят шахси каляскадор бисёрай ки ва ёро намемонанд дар гирди Макка то хӯрдан ва ё дар дуюм этажа, сеюм этажа айдургӣ тамошо мекунанд. Барои ҳамиқа апаву хоҳарои азиз, як рӯз пешай ма рақамҳои хидма, қатъи рақамҳои апам мемонам барои кор. Агар худам дер ҷавоб додам, метонен дар апам бинависен, дар ватсапаш как менеҷер барои ма кор мекуна апам, дар связай 24 соат. иншоллоҳ аиҷа бирам бо кора ай идам сахтарак меқапам ки худованд тез ба ҳамин синни ёшим тез ба зиёрати хонаи худованд биём. Ва ҳамаи шумодам чӣ маслиҳат метиҳам? Кор кунен, ба синни ёшитон биёен, зиёрати хонаи худованда кунен. Мегӯянд дар ҷавонӣ тавба кардан нашъаи пайғамбарист. Дар пирӣ тавба кунӣ, оё ки барӣ ё набарӣ. Интихоб дар дасти худи шумо аст. Барои кор дар ватсапи ма ва апам муроҷиат кунед. Салому алайкум директоро. Ина 30 градус гармай дар Маккатуллоҳ. Мо омадем абед кардем, мороженое гирифтем. Мороженое хӯрда намози аср рафтестем. Ия бинед. Чӣ хел хушрӯ. ҳаво гарми фасон. Машаалло. Чӣ хел хушрӯ. шаҳри исломӣ бо шаҳри аҷоибот хушрӯи бадайда. Инавзи агар аз он танҳо ҳама ҳамин одамо стоп мешаванд, ҷошон да намоз мехонанд. Я микрофоне диде ҳамаи ҷо азони Маккатуллоҳ ҷамоат мекунанд, мардак занак меистанд намоз мехонанд. дидед? ина дидан оби замзам бурдан. Оби замзам ам гур флакода мегиранд, мебаранд, бо хучон тақсим мекунанд, стаканода меоранд, дар дастат метиҳанд ки ман бихӯр. най даромадгоҳ шай. мо зи ресторан омадем. ана дар даруни хонаи худованд на ҷои дастшӯяй, на ҷои туракнии дастрӯ ҳастай, лекин ҳоҷатхона тамоман нест. Намегем ай чанд қад дургиш даин иҷа ҳоҷатхонаи мардона, иҷаш да занона дургиш дайда мақсад дар авқот ҷои хӯрдан ва пиши таоман дар уҷо вуҷуд надорад. Иса дургӣ мери ба ресторанон шай, ҷои хӯрданон шай. директорои азизу меҳтарам, диде чӣ хел одам бисёр, беҳад одам бисёр ози аср меша. мебурем устухонаи худованда коляскаҳо дар дуюм этаж тавоф мекардем. ку дар гирди Макка коляска нест. одамай коляскаҳо даъвай мекардем. дар дуюм этаж тавоф мекардем. одамои касалиби чӣ коляска дора ку бисёрш. онам мобайн хонаи худованда. панҷ маслиҳате ки барои муваффақ шудани шумо ёрдам мерасонад. якум, аз як структура ба дигар структура надавед.
аз як наставник ба наставники дигар надавед. аз иваз кардани компания муваффақ намешавед. Проблема дар сари шумост, дар фикронии шумост. беҳтараш худатонро иваз кунед. чӣ корҳое ки наставникатон кардааст барои муваффақ шудан такрор кунед. роҳе ки шумо рафтан мехоҳед ӯ аллакай гузашта ва таҷриба кардааст. обученияҳоро то ба охир гӯш кунед. ягон сухан аз ҳаво барои шумо гуфта намешавад. сеюм, чӣ конференсияҳо, чӣ ҷамъомадҳое ки мешавад, кӯшиш кунед иштирок кунед. лидер дар конференсияҳо таваллуд мешавад. чорум, бо наставникатон нақшаҳои кашидагиатонро нақл кунед, маслиҳат пурсед. кӯшиш кунед кори наставникатонро такрор кунед. ӯро бо ҳайси идеали худ қарор дода бо пайи ӯ равон шавед. панҷум, китоб хонед. ин корҳоро ки кардед ҳатман муваффақ мешавед. барои ҳамаатон барори кор. тамошобинои наҷа кӯҳи арафот буда, кӯҳи раҳмат, кӯҳи пайғамбар. мо фақат дар инҷа дуо мекардай. аз сабаб ки афтоб тез зай дар чашм усуна дида наметонӣ, ҳама очки кепка мондагӣ. кӯҳе ки пайғамбар мегуфта ҳамиҷа бестеву дуо куне, кӯҳе ки одам ҳавора ёфтага баъд аз 200 сол. экскурсия дар инҷа ҳар як группа бисёра. خیلی بجا محترم ما با این بلوک کپر باز میگذاریم. طرف دست روش چپ نگاه کنید. کوچه از دیگه شمالیه میگه. اگر از همین مخانه شما برو دست چپ چی میشه کپر همین کوچه ها میتونید. من از طرف دست راستان همین کوچه راست میاد. طرف دست چپ هم همین کوچه بازار است و استالایی و مغازین ها. کسانی که اگر خواهند از اون پیش میمونند یگان مثلا تکثیر میتپین یعنی 10 ریال 4-5 کس میشوید. 5-6 جبریل آمد که خداوند با تو ای حبیبش محمد سلام بر تو سلام میتید. خداوند میگه که به حبیبم محمد بود که مکه را ترک نده با سوی مدینه منوره رود، چون که دیگر این کافرها به کسی شد. روزه بطرف من از طرف است که چند تا بینید زدن اصفهان حرم شریف. این کوچه را بینید. این کوچه را کوچه اجیاد میگن. از پشت هنوز زدن ساعت است این کوچه ها. من باز تونل ها در آماده است. тамошобино мо ресторани узбекский омадем дар Арабистон. намачти биби Оиша. у парашта мардако намоз хонасти. шаҳри Макка дар шабонарӯзӣ. тамошобино мо магазин рафтем, 2 курта гирифтам. куртаошо набинед шашвака. хеле як куртаи сиёҳ гирифтам, ама дигар хелтаракаи дубайский гирифтам. курта сета курта гирифтам. мевагиёшон хурмо, банан. اینا که هشمون رفت ای پمیدار با درینکایی را نیافتیم. ممکن اینجا در جای هست ما نمیابیم. باور کنین تماشابینا اوقات خود ما نیاد کردیم. چند تا رستوران رفتیم و رفتیم شروعنا اوقات خودمون دیگر وای رفته بودیم. رستورانی ازبکسکی آشوشان رنگ آشوخمون با مزنه. خیلی ما اینجا طاعت عبادت کنی آمدیم. خداوند به درگاهش قبول کنه.
یکی هوا به حد زیاد. شهر مسلمانی با دیگر میبینی حواسیت میکنن. وقتی نماز ده همه نماز میخونن، همه مغازین رو محکم میکنن، نماز میخونن. در قدای کوچه نمیجا در جای نماز میپرتیان، در روی نمی زمین رو هم نماز میخونن. انا همیشه در بعد و پیشه راحت میکنم در خرکترشون. تماشا بینه ایو کتا پیش خود آدم گذاشته تکو این ماشینا نمیستن. ای خندر امردم رفته سی در بلود های که دستیان سریت افر در ایو فایده نداره.